хоҳиши интихоби ихтисосҳои хубу замонавӣ сифати баланди донишу таҳсилотро доред. пас марҳамат ба донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ки барои шумо имконият ва шароити хуби таҳсил дар аудитория, лабораторияҳои муҷаҳҳазу барҳаво бо истифода аз технологияҳои инноватсионӣ, интернет, китобхонаи илмӣ ва электронӣ, баҳрабардорӣ аз низоми мукаммали шабакавӣ ва технологияҳои иттилоотӣ, марказҳои компютерӣ ва тестӣ, марказҳои омӯзиши Аврупо ва забонҳо, парки технологӣ, варзишгоҳ, хобгоҳи замонавӣ ва шароити хуби фароғату таълим, машғулият бо иштироки устодони варзида ва соҳибтахассус, имконият идомаи таҳсил дар донишгоҳҳои бонуфузи хориҷӣ, кор бо барномаҳои байналхалқӣ, таҷрибаомӯзӣ дар коргоҳу муассисаҳои пешқадамро пешниҳод менамояд. шумо орзу доред ки ин имкониятҳоро дошта бошед? орзуҳои шумо дар донишгоҳи мо амалӣ мегарданд. рамзи донишгоҳ дар маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 110 қарор дорад. донишгоҳи мо раҳнамои шумо ба фардои нек.